салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. дар байни 2 моҳе ки мо зидди блогерое ки зидди ислом бароца бурдисанд, ман дар назар дорам Муҳаммад ТВ, Беха ТВ, Чор ТВ ва дигааш блогерое ки конкурс мезгаронанд, мардума фан кардисанд. ман намедонам дига чӣ доказат кунам шуморо ки қимор ҳаром аст ё мошенник ҳастам. чикор кунам дӯстони азиз? чӣ аризае ки шумо кардесен қачидесанд? медонем барои чӣ? барое ки зангтон мезананд, ваъдатон мекунанд, мерен аризотонро мегирем, кори хато мекунем. 2 видеое ки ман кардагӣ будам, занг задан ки Исоқу Файюб моро ваъда додан, видеоро маҳкам козира шуд. Исоқу Файюб ихе кор намекунад. як совету хубтон метавонам, мошинтонро бигирен, пултонро бигирен, занг бизанен. Исоқу Файюб медонем ки мард аст. дӯстони азиз, плани бедама гузаштам. историяи ба ном блогеро ки конкурс мезгаронанд, историяи Муҳаммад Аббос Садирдин мешавад. иҷада бӯи коррупсия аст дӯстони азиз. барои чӣ ман убоб мегӯм, дига мақомотҳоро номуша гирифтам, барои ки ман занг зайгам. ман запускаи ҳастам дӯстони азиз. ман просто так гап намезанам. яхеша садқаи хубиҳои падари миллат куна ҳаромора. ба гуфтаи падари миллат ай пишти 2 нафари ҳаромхӯр тамоми мақомотҳо гап мешавад. сад афсӯс ки ин миллати давлат душман дорад. саг вори ҷакидисанд аз Европа. иши гап не. историяи ба ном мухолифони тоҷик кашонданд. тамоми мақомотҳои Россияи Федератсия надидан ҷиддӣ. вақте ки ман политикода, депутатода ариза пешниҳод кардам, баъд ҷиддӣ чораи иқбола дидам. ман имрӯз дар рӯи экран дидесен статья навиштам, шоҳбачаро дар рӯи экран дидесен. ин блогеро ки конкурс мезгаронанд, 3-4 кабинетаҳо бахшиш зиёд дастгиришон карданд, времени кабинетшон бигем хато намекунем, гап мезананд. амоани соҳиб дорем. аз тамоми мақомотҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Исоқу Файюб чӣ мехоҳад? як ҷабрдида занг мезанад. Исоқу Файюб, ман ҳамин кредит ма бисворам, рамаҳои кунам то ексон бурам, як товарро мегирам, МВД Данғара медурам. чӣ гап мешида бошад? мардума қашоқ карданд, мардума психически вайрон карданд, мардума игрок карданд. вот Исоқу Файюб то куҷоро фикр мекунад. яхелта садқаи хубиҳои падари миллат кунад шумора. қонун ба ҳамаро як аст ку. барои чӣ шумо як хелат курнамако курнамако ҷиноята рӯи пӯш мекунед, дастгирӣ мекунед, кур мешен. мефаҳмед? кур мешен. болои шумо ҷиддӣ кор рафтааст. чӣ угрозае ки буд, ман пасос рафтам, даромадам, як бор гузаштам ай пешон. амният ман ариза пешниҳод кардам. МВД намехостам, но роҳӣ кардам. таваккал ба худо, ответ ҳеҷ вақт намешавад. план Б менависем дӯстони азиз. бовар накунед. ман ҳама чиро буровардим ишонтон додам. дар байни 2 моҳ 38124 нафар аз каналҳои запрешеношон бигем хато намекунем, attестатсия шидем. ин як пешравӣ аст. ба гуфтаи падари миллат як ҷаҳон ташаккур. ояндаи миллатро мехоҳам дӯстони азиз. оромиро мехоҳам. ман намехоҳам ки ай пишти 3-4 блогери шакали мошеннико ё ки аз 3-4 ба ном мухолифу ба ном муҷоҳид падари миллат гап шунавад. кӯшиши ман ҳамин аст ки муҳтарам кормандо ҳама бояд ҳайсиёти падари миллат розӣ бояд бошад. ман намехоҳам ки дар айни пирии падари миллат ман ба сиёсати падари миллат калон шудагӣ ҳастам. по монда по гирифтесам. Исоқу Файюба дидесен чӣ гап мезанад. ман ба тарбияи падари миллат калон шудагӣ ҳастам. и дар чӣ мерам? медонем барои чӣ? гапои ман курнамакое ки ҷинояткориро дастгирӣ кардесен. ояндаи миллат ин
رستم امالی است، شعبچه است. کانال ما برنامه شعبچه است. من پالیتیکا دستگیری میکنم. بنام ملاش، بنام یوریست، بنام تمام چیش یافته میشوه. اکونومیست، حافظ دیگه شده باید 4-5 سال پالیتیکا یافته نمیشوه. افهمید پالیتیکا. من دستگیری میکنم شعبچه را. من دیگه یکم کس پالیتیک ندیدم. یکم کس. تا وقتی که من هستم زیدی کودامکو، زیدی دشمنانی ملت دولت تو قطره خون ما میجنگم. اگه نصیب باشه نویس ما سر میکنیم. یا جان تشکر دوستان عزیز. تا دیدار. فقط با پیش وقت پدر ملت. گفتگو مشکل یک جویشین فقط با پیش. ملت آینده خوب دارد. این کریسو یوتیوب میروند. ازبردیانشون، ازبکستان و قرقیزستان و قزاقستان زنگ میزنند. همه زبسه دوستان عزیز. همه زبسه. میگن محمد تیوی قزاقستان ده یخش میگه ازبکستان ده. ما میدونیم چیکار کنیم. ما بسیار مسترو را باور نمیکنیم. زبس شما میکنیم. هیچ گم نیاخه. بینم که خط کشیدگی ما بینشتم ماشه پام میکنیم. همین خیلی نیست. ما خوندگی دوستان عزیز. من دیپلم تروریسم زشت کاری هستم. یا جان تشکر.